расман муҳориба дар вазни 61 кг байни варзигари тоҷик бекзод усмонов бо рекорди 10-4 ва варзигари узбек анвар бойназаров бо рекорди 3-1 рӯзи 2 декабр дар амрико дар турнири хорхи масидал икон UFC 6. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор тамринҳои ҷиддии худро оғоз кард ва нишон дод ки айни замон ӯ танҳо гӯштинги худро хуб карда истодааст ва эълон кард ки бозгашти ӯ аз ҳама чорабинии калон дар варзиш хоҳад шуд. дӯстон, оё шумо ба бозгашти Макгрегор боварӣ доред ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависен. Stay open. Nice high elbow on the right side. Hit that right elbow over the back. Yes. Beautiful. Time on that round. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ҷастин Гэтжи оиди ғалабаи Ислам Махачев дар муҳориба зидди Чарлз Оливера фикрҳои худро баён кард. ғалабаи Ислам маро тамоман ҳайрон накард, аммо маро баромади ӯ ҳайрон кард. ҳамон рӯз ман дар саҳро дар шикор будам ва ин муҳорибаро дар пахши мустақим тамошо карда натавонистам. вақте ки ман ба хона баргаштам, баъд муҳорибаро тамошо кардам ва реаксияи ман чунин буд: вау, Ислам сахт аст, ин шахс ҷангвари сахт аст. ба фикри ман муҳорибаи ӯ зидди Волконовски муҳорибаи шавқовар мешавад, аммо дар ҷои Бенил Дарюш ман хеле ғазабнок мешидам, гуфтааст Гэтжи. дӯстон, бояд гуфт ки имрӯз бисёри сомонаҳои машҳури русӣ ва хориҷӣ хабар доданд ки муҳориба барои камарбанди вазни сабук байни Ислам Махачев ва Александр Волконовски дар коркард қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 11 феврал дар Австралия дар турнири UFC 284 баргузор гардад. ҳозирашда ҳеҷ чиз расман эълон шудагӣ нест, балки дар коркард қарор дорад, аммо манбаъҳо мегӯянд ки ҳамаи кор қариб ки ҳал шудааст ва рӯзҳои наздик ташкилоти UFC ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. аммо шумо бошад дӯстон, интизори ин эълони UFC мешавем. чанд дақиқа пеш иштирокчиёни турнири UFC 281 маросими вазнкамкунӣ доштанд ва бояд гуфт ки ҳамаи ҷангварҳо вазни даркориро карда тавонистанд. имшаб онҳо муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд ва охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба мегӯянд. апагоҳ шаб боша худи турнир баргузор мегардад. дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад, мо пагоҳ навор карда ҳамаи маълумотро пешкаш шумо мекунем. барои ҳамаи ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то боздид хонободу сарбаланд бошед. 136 on the nose, the official weight for Chris Gutierrez. 5, 4, 3, 2, 1. Make left. 156 even. 156, the official weight for Dustin the Diamond Poirier. 1, make left. Let's go, BP. Go! All right, next title challenger, Iron Michael Chandler. 155.8. 155.8, the official weight for Michael Chandler. 2, 1, make left. Good job, sir. All right, here we go. Now, Alex, right here. 5, 4, 3, 2, 1. Obrigado. Chama, bota.
Still, please. 185 even. Right here, baby. 185. The official weight for the champion, Israel Adesanya.